кор дар KFC лахатронай. Дӯстои азиз, шахсое ки дар комментариҳои дар ҳама ҷо мебинед кор дар KFC даъват мекунем, бовар накунед, пирамидаи фиребтон мекунанд. Ман дар таги видео медидам, бо лайкчон мемондам, хиёл мекардам ки ҳамун кор дар KFC гуфтаистам, фикр кардам дар KFC душанбе ягонта вакансия шуда. баъде ки дар личка менависанд ду каси гуногун, ду духтарако. Апа вай мекуне, апа реклама қабул мекуне, мегум ки хо. Мега чанд пул реклама. Хай нархи рекламара мегум, баъд дар WhatsApp равон мекунанд вая. Видеора мегум кани услугатона бинем чай равон мекунанд. Копия дар академа, ҳамун дар академае ки ман соли гузашта $1500 вложить кардаги будам, $1300 минус рафтам. Ва ҳамун дар академае ки одамои бисёр пул ай банк қарз гирифтанд, одамои бисёр пули доштагишона вложить карданд, дар ҳамун ҷо минус рафтанд. Ва бисёр одаморо фиреб кардак ҳамин приложение. Баъди бо як приложение дига то же самое.